иншоалло. саволи охир, раҳмат, саволи охир мо ҳам ай барнома буроем бомдод наздик шидиста. Ҳам саволам биге меша, ҳам хоҳишам биге мешава ира. Дар намозҳо устод бисёри баъд фикрро ба ҳар тараф парешон мешавад. Хеле дуо мекунем, намедонам ба чӣ сабаб бошад дуоҳо қабул шуданаш, ай сабаби гуноҳ боша ё ки ай сабабе ки зуд хаста мешавем, намедонам ай чӣ сабабай. Бисёр тоату ибодат дар дуо мекунем ки худовандо дуоҳои моро қабул кунад. Ну, может быть, дарав одам хастадил мешавад, яъне чӣ мегӯям, дарав дилмонда мешавад, ҳамин сабаб боша, намедонам дуоҳо қабул намешавад. Устод баъд барои чӣ фикр мекунем, дар ҳама ҳаст, дар намоз фикрҳо парешон мешидагиву ва дуо қабул намешавад, дилшикаста мешидагӣ дар бисёр одамо ҳаста. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекардам ки дар комментария ҳар хел гафҳои безеб нанависанд, барои ки бисёраш даро ай пешашон ҳукм мекунанд. Дар ҳамин бора устод як гап безанед ки қалбҳо ором мешавад. Ташаккури зиёд. хуб, масъалаи парешон шудани фикрҳо дар намоз воқеан бале, хосатан дар ин замона бисёр аст ва мубориза бо шайтон. вақте ки шумо аллоҳу акбар ки гуфтед, қомат ки гуфта шуд, шайтон мегурезад. вақте ки намоза сар каред, мебиёд, мегӯяд ки фалонеро ба хотир биёр, фалон корро ба хотир биёр. ҳатто шумо фаромӯш мекунед ки чанд ракат шуд. фикри одамро мегирад. бинобар ин мубориза мебаред ва бубинед, вақте ки салом медоданд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам аз намози фарз, ассалому алайкум раҳматуллоҳ, ассалому алайкум раҳматуллоҳ, намози фарз тамом шуд, шумо фармони Аллоҳ таолоро иҷро кардед. фарзе ки дар гарданатон қарз буд ва адо кардед, якумин калимае ки баъди салом аз фарз мегӯед, астағфируллоҳ, астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. эй Аллоҳ, гуноҳамро бахш. барои чӣ? барои он ки дар дохили намоз як дунё хатогӣ кардем. яъне фикромо дар дунё буд. ин як. дигар ин ки намозҳои суннат ва намозҳои нофила монанди 8 ракат намози зуҳо, ақаллан 4 ракат, ақаллан 2 ракат ва инчунин 8 ракат намози таҳаҷҷуд. ин намозҳо барои чӣ? барои мукаммал кардани камбудиҳои фарз. хосатан дар фарз вақте ки шумо иқтидо мекунед ба имом ё ҳатто танҳогузорам бошед, бо камбудиш бисёртар. намозе ки дар ҷамоат мегузоред 27 маротиба аз намози танҳогузор беҳтар ва намози танҳогузор дар баъзе ҳолатҳо мумкин қабулам нашавад. чӣ хеле ки баъзе ривоятҳо омадааст ки ла салота лиҷари лмасҷиди илла фил масҷид. намози ҳамсояи масҷид намоз нест магарам дар масҷид. яъне намозҳои фарзаш агар дар хона хонад ва ҳисоб не, магарам дар масҷид хонад. барои чӣ? барои ки ҳамсояи масҷид аст. ё ки одаме ки қасдан дидаи дониста ба ҷамоат намерад, эҳтимол аст ки намозаш аз гарданаш соқит мешавад, лекин савоб надорад, гуноҳ дорад барои нарафтанаш ба ҷамоат. ин суннатҳо ва нофилаҳо мукаммалкунандаи фарз аст. дар фарз шояд шумо гӯё муқтадӣ ҳастед, имом аксари вазифаҳоро иҷро мекунад, бештар фикратон парешон, ҳатто адади ракатҳоро намешуморед. барои чӣ? барои он ки хато кунедам ҳеҷ гапе надорад, чунки шумо пайрави имом ҳастед. вақте ки имом салом дод, мефаҳмед ки намоз туғри аст, тамом шуд. аммо танҳогузор бошед, кӯшиш мекунед ки адади ракатҳоро ақалла донед. масалан, барои ҳамин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки гоҳо банда намоз мехонад, аз намозаш ягон савоб намегирад, гоҳо аз 10 як савоб мегирад. яъне аз 10 як савоб мегирад, гоҳо аз 9 як савоб мегирад, гоҳо нисфаш. яъне ба қадре ки банда намози хонсодагиша мефаҳмад, яъне дар пешгоҳи Аллоҳ таоло истодагиша тасаввур мекунад, ҳамин қадар савоб мегирад. бинобар ин кӯшиш кардан акор, мубориза мебаред, пеш аз намоз худатонро тайёр мекунед. масалан сару либоси тозаи хушрӯ пӯшидан, таҳорати нав, шустани дандон,
مثلا غسل کردن اینا به یاری میتد به خشوع و خضوع و اینچنین فهمیدنی آن سخنهایی که میگویید سبحان ربی العظیم سبحان ذی الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمه سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. یعنی وقتی معناهاش میدونید علاقه شما حس میکنید که چی گفته ایستادید به الله تعالی. این مناجات است با پادشاه پادشاها، پادشاه حقیقی. شما در پیشش با آدابان ایستاده معامله کرده ایستادید. به هر حال یعنی کوشش میکنید، مبارزه میبرید، اینچنین دعا میکنید که اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. ای الله برای من یاری ده برای ذکرت و شکرت و برای زیبا عبادت کردنت. و از الله تعالی میپرسه که برای ما خشوع را نصیب کن، در عبادت ها لذت بریم. همین گونه